боришоти шадиди рӯзҳои ахир дар омадурафти ронандаҳо ва мусофирон дар ҷодаҳои тоҷикистон мушкилоти зиёд эҷод кардааст. ронандаҳо мегӯянд, ҳарчанд дар ҷодаҳо барф нест, вале дар ду канори роҳ барфи зиёд ҷамъ шудааст ва ҳамчунин сангрезиву туман мушоҳида мешавад, ки ҳаракати нақлиёт дар роҳҳоро душвор карда, мусофиронро бо хатарҳо рӯбарӯ мекунад. бор дина шаб омадам, раҳо санг фуромдагӣ, туман, барфу борон задоса буд. Фақат ҳамин санг фуромдагӣ буд. Сангу ҳамин коргарои деҳу кор кайса буданд. Хавспе накайса буданд. Сангу беяд бисёр буд. Ҳарака ҳавои кӯҳистон, я борон меборад, я барф меборад. Кӯҳистон баланду як меборад, як барфу борон ҳамин хелда. вале масъулони АРС иддао доранд, ки ҳамеша дар тоза кардани роҳҳо ҳастанд ва намегузоранд, ки имшабу рӯз роҳ баста шавад. рӯзи 8 октябр воқеан дар минтақаи баландкӯҳи кишвар боришоти барф ба амал омад ва дар роҳи Душанбечаногин бештар ба минтақаи Зарафшон рост меояд. ва дар лаҳзаҳои аввали ба амал омадани боришот кормандони намояндагии Зарафшон филфарчо раҳандешӣ карданд, техникаҳои заруриро сафарбар карданд, роҳа бо маводи зидди лағжиш поккорӣ карданд ва ин омил замина фароҳам овард, ки ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт ягон монеа ба вуҷуд наояд. яъне ин оғози кор аст, яъне ин барфи аввал аст. мо дар оянда низ ин корро идома медиҳем, яъне ҳатман сарфи назар аз он ки дар кадом мавсим аст, яъне дар кадом ҳолат аст, яъне шабона аст, рӯзона аст, кормандони мо ҳатман роҳа бо маводи зидди лағжиш коркард мекунанд. ин таҷрибаро мо дорем солҳои пешам, то ин ки ҳаракати воситаҳои нақлиёт, яъне яхбанҷӣ ба вуҷуд намояд, ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин бошад. маркази ҳавошиносии Тоҷикистон мегӯяд, то чанд рӯзи дигар боришоти шадиди барфу борон идома меёбад ва баъд аз он боз ҳаво барои чанд рӯзи дигар гармтар мешавад ва сипас Тоҷикистонро зимистони сарду тӯлонӣ дар пеш аст.